рӯзи 17 сентябр соати 22:00 ба вақти Москва дар бозии якуми гурӯҳи Лига Чемпионҳо 2019-2020 вомехӯранд Наполи ва Ливерпул. Бозӣ рӯзи сешанбе дар майдони Сан-Паулу мегузарад. Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон бо шумо имрӯз Муҳаммад Гайров. дар видеои имрӯза гап мезанем дар бораи бозии Наполи бо Ливерпул ва прогнозҳои худро ба шумо тавсия медиҳем. дар ягон ҷо баъз зур шинед мо бошад сар мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии 1xbet мебарояд. дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. даро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. даромади гап бонусҳо бо промокоди touchfood 1xbet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳанд. имкониятро аз даст надиҳед. дар сезони гузашта дар ҳамин стадия дастаи италиявӣ ва англиявӣ байни худ вохӯрда буданд. якум бозӣ дар Неапол бо ҳисоби кам 1-0 ба фоидаи дастаи Анчелоти ба анҷом расида буд. неаполитянҳо бозиро ба ӯҳдаи худ гирифта буданд ва ба либосурхон намуданд ки бозии беҳтаринашонро нишон диҳанд. ливерпул дар хонаи худ ҳамин хел ҷавоб дод. дастаи клуб аз рақиби худ дар майдон беҳтар буд ва бо ҳисоби 1-0 ғолиб баромад. дар сезони 2018-2019 Наполи дар серия А аз як хел дастаҳои пурқувват боло буд. аз Интер, Рома, Милан, аммо натавонистанд Ювентусро пеш кунанд. дар Лигаи Чемпионҳо дастаи Анчелоти натавонист аз гурӯҳи худ барояд ки дар он ҷо ПСЖ ва Ливерпул қарор доштанд. ба хотире ки даста дар ин сезон бозии хуб нишон диҳад, роҳбарияти даста барои бозингарони нав 100 миллион евро ҷудо кард. ба даста омаданд Костас Манолас ки ӯ бояд ҳимояро сахт кунад ва боз қайд мекунем трансфери Ирвинг Ласаноро ки неаполитянҳо барои ин трансфер 38 миллион евро доданд. бозингари мексикоӣ бояд линияи ҳамларо дигаргун кунад. ӯ ҳамавақт фикраш дар ҳамлакунӣ мебошад ва дар дастаи пешинаш голи бисёр мезад ва ҳамчунин ба ҳамдастагонаш паси головар медод. дар айни ҳол Наполи состави хуб дорад барои ғолиб шудан дар чемпионати Италия ва боз худро беҳтар нишон додан дар Лигаи Чемпионҳо. ливерпул метавонад ҳафтум маротиба ғолиби Лигаи Чемпионҳо шавад. барои чӣ не? дар тобистон Юрген Клоп тавонист дастаи олиҷанобашро нигоҳ дорад ки онҳо бо ҳамдигар дар майдон якдигарфаҳмӣ дошта вазифаи худро хуб иҷро мекунанд. мерсайдҳо дар ҳамла олиҷанобанд, дар ҳимоя бошанд боз беҳтар. бозингарони миёна дар майдон баланс меоранд ки дар он ҷо бозингарони боистеъдод ҷамъ шуданд. онҳо байни худ рақобат мебаранд барои баромадан дар состави асосӣ. Фабиньо аллакай дар позитсияи опорник худро беҳтар ҳис мекунад. дар фланкҳои чап ва рост Клоп вариантҳои хуб дорад ва дар бораи триои беҳтарин дар ҳамла Мане, Салаҳ ва Фирмино гапам назанам мешавад. ягона ҷои камтарак сустарин дар ин даста ин дуюм ҳимоятгар мебошад. ба Ван Дейк ман ягон даъво надорам, аммо уровени бозии Матип ва Гомес ҳамавақт хуб нест. дар сезони нав Ливерпул бозиашро бо ғолибият сар кард, махсусан Арсеналро дар Энфилд бо ҳисоби 3-1 мағлуб сохт. дар айни ҳол либосурхон дар ҷадвали холҳо дар якум ҷо қарор доранд бо 15 хол ва футболе ки дастаи клуб нишон медиҳад ҳама бо ҳаловат тамошо мекунад. бозингарони Ливерпул тайёранд якум бозии Лигаи Чемпионҳоро бо ғолибият сар кунанд. аз вақте ки ҳар дуи даста охирон маротиба байни худ вохӯрда буданд, бисёр чиз иваз шуд. ливерпул ғолиби Лигаи Чемпионҳо ва суперкубоки УЕФА шуд ва дар айни ҳол дастаи Юрген Клоп дар формаи беҳтарини худ қарор дорад. Наполи чӣ хеле буд, ҳамон хел монд. Анчелоти то ҳозира ягон чизро иваз накардааст. дар сезони гузашта Наполи тавонист дар майдони худ Ливерпулро шикаст диҳад, аммо ин маротиба ин чиз такрор намешавад. ин маротиба Ливерпул метавонад бо боварӣ ғолиб барояд. 1xbet барои ғолибияти Наполи коэффициенти 3/17 медиҳад. барои ғолибияти Ливерпул бошад 2/31, барои мусовӣ 3/64. канали Фут бародарон дар ин бозӣ ба шумо тавсия медиҳад ки тотал болше 2.5 монед бо коэффициенти 2/25 ё ин ки ҳар дуи дастаҳо гол мезананд бо коэффициенти 1/6. дӯстон, ба ҳамин видео имрӯза тамом. шумо метавонед прогнозҳои худро дар таги комментарияи ин видео нависед ва аз ёд набароред дар канал обуна шуданро ки аз видео ояндаи мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гайров. хай, то боздид.